салом мухлисони барселона ва канали барса tg. Дедзерби метавонад мавсими навро дар барса оғоз кунад. Вохӯрии каталониҳо бо агенти Кварацхелия Кристенсен ба апл бармегардад. Ин ва дигар хабарҳои дастаи барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешкаш хоҳем кард. Лайк зери навор гузошта обуна шуданро фаромӯш насӯзед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистратсия осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана барои обуначиёни канали Фут бародарон бошад, иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. ливерпул дар баробари ҷустуҷӯи сармураббии ҳамзамон ҳимоятгари марказӣ гуфта истодааст. Мати Палакай 32 сол дораду тез-тез ҷароҳат мебардорад. Ван Дейку Канате мемонад, чун Ҷон Гомес бозингари устувор нест. Дигарон бошанд, ҳоло таҷрибаи кофӣ ба даст наовардаанд. Ливерпул чашм ба Андреас Кристенсен андохтааст, ки тобистон метавонад бо 50 миллион евро фурӯхта шавад. Тибқи хабарҳо Барса тайёр аст, ки ӯро раҳо кунад ва мерсисайдиҳо бошанд омодаи пардохти маблағ ҳастанд. Савол ҳамин, ки дар мавқеи нимҳимояи марказии ки бозӣ мекунад? Чӣ магар даста акнун нимҳимоятгар мекувад ё ин ки барои сармураббии нав Ориол Ромеоро мерос мемонанд? Дар ин додугирифт Ливерпул фоида мебинаду халос, чун Кристенсен таҷрибаи футболӣ ва бозӣ дар Премер-лигаро дорад. Ӯ 27 сол дорад ва ба камӣ 3 сол дар сатҳи баланд бозӣ кардан метавонад. Талош кардан, дисциплина доштан ва устувориаш бошад, дар дилхоҳ мубориза ба дастааш кӯмакрасон шудан метавонад. Жоан Лапорта ва директори варзишии Барселона Деко вохӯрии 3 соата бо Роберту Дедзерби гузаронидаанд, менависад сомонаи AS. Агар ба манбаъ такя кунем, Дедзерби фаворити асосии курсии сармураббигӣ дар Барса будааст. Барои каталониҳо мушкилии асосӣ ин пардохти 10 миллион евро ба Брайтон барои Дедзерби шуда истодааст. Барои ҷалби ӯ дигар ягон монеа сари роҳ дида намешавад. Маҳз ҳамин нуқтаҳоро рассонаҳо ишора карда истодаанд. Дар асл ҷалби Дедзерби варианти хуб аст. Ӯ монанди дигар мураббиён ба пул дода нашудааст. Барои Дедзерби Барса таҷрибаи калон хоҳад дод. Бояд ӯ дар ин даста худро ба таври максималӣ нишон диҳад. Роҳбарии чунин ҳайат мисли Барселона сатҳи мураббигии Роберторо баланд мекунад. Такрор мекунем, ки Дедзерби ба бюджети кам ҳам кор карда метавонад. ӯ мураббие аст, ки бо чизи дар даст дошта ҳаракат мекунад. Барои ҷалби баъзе аз бозингарон шояд ки Барса маблағ ҷудо кунад, вале харидҳои калон қисми ҳатмии кори Дедзерби нест, монанди Антонио Конте. Агар аҳамият дода бошед, бо Дедзерби Брайтон аз фурӯшҳо низ фоида диданро шурӯъ карда буд, ки кор бо ҷавонон сабаби асосии он мебошад. Маҳз ҳамин чиз дар Барса ҳам зарур шуморида мешавад. Хулоса, Дедзерби ва Барселона феълан мувофиқ дониста мешаванд ва асос ҳамин, ки ба ӯ вақти лозимаро барои мутобиқшавиаш диҳанд, бахусус баъди рӯйдодҳои охир, ки монанди хави боз фишорбаландӣ накунад. Аслан гирем, Роберто дар бобати фишори берунӣ таҷрибаи бештар аз хави дорад ва ба осонӣ онро паси сар карда метавонад. Илова бар ин, мутахассиси итолиёвӣ дар шортлисти Ливерпул ҳам ҳаст, ки варианти хуб барои ӯ мебошад, аммо кор дар Ливерпул барояш риски калон дорад, бахусус агар клуб бо ҷоиза тарки даста кунад. Ба Барселона бошад, ӯ ҳамчун нафари наҷотдиҳанда меояд ва фишор камтар ба сараш меафтад. Ин фикри мо аст ва агар шумо ягон ақидаи дигар дошта бошед, дар комментария нависед. рӯзноманигори варзишӣ Лаша Хахишвили менависад, ки Барселона бо агенти Кварацхелия вохӯрӣ анҷом додааст то омадани Хвичаро баррасӣ кунанд. Дар навбати аввал савол пайдо мешавад, ки бо кадом маблағ Барса нияти харидорӣ кардани Хвичаро дорад. Трансфермарк нархи ин футболбозро 80 миллион евро муқаррар кардааст ва агар хоҳиши президенти Наполиро ба назар гирем, пас Хвича метавонад то ба 110-120 миллион евро нархгузорӣ шавад. Кани ин миқдор маблағ дар Барселона ягона чизе, ки ба ақл рост меояд, ин пешниҳоди футболбоз бар ивази Хвича мебошад. пул бошад дар Барселона набуду нест. Тарафи мусбии Хвичаро барои гузариш ба Барса нигарем. Маоши Кварацхелия феълан хело кам аст. Бо пулҳои калон ӯро маст накардаанд. Ин метавонад хароҷоташро дар Барса камтар созад. Фикр намекунем, ки ӯ аз даста маблағи зиёд талаб кунад. Албатта маошаш каме бештар аз имрӯзааш мегардад, вале он шояд ки 20% маоши Де Йонг шавад. Ин ҳам факти ҷолиб, ки Хвича яке аз онҳое мебошад, ки маоши паст дорад, вале
вале нархи гаронтарин дар Наполиро дорост. Чанд рӯз пеш Де Лауренте ишора дошт ки шартномаи нав ба Кварацхелия пешниҳод кардаанд то ӯро дар дастан нигоҳ доранд, вале агенти футболбоз онро рад кардааст. Шояд бо ҳамин рӯйдодҳо маросими гусели Хвича низ дар омодагӣ қарор дорад. Бори дигар такрор мекунем ки Барса барои ӯ маблағи калон додан наметавонад. Ягона чизе ки интизор будан оқилона мешавад, ин доду гирифти футболбоз шуда метавонад. Ба ҳамин тамом дӯстон, пайгири Барса тиҷӣ бимонед то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. Хайр.